Финали Суперҷоми Испания. Триумфи Барселона муқобили Реал Мадрид. Дар финали Суперҷоми Испания ду дастаи бузург Барселона ва Реал Мадрид бо ҳам рӯбарӯ шуданд. Ин бозӣ ки ваъда дода буд ба як намоиши воқеӣ табдил ёбад, умеди тамошобинонро пурра иҷро кард. оғози бозӣ пуртаниш буд. Реал Мадрид ҳисобро дар дақиқаи 5 боз кард ва ба назар мерасид ки корашон он шаб бо барор анҷом меёбад. аммо Барселона худро гум накард ва бо якбора барқарор кардани ҳисоб дар нимаи аввал қудрати ҳақиқии худро нишон доданд. 4 гол то охири қисми аввал нишон доданд ки даста дар авҷи омодагӣ қарор дорад. муаллифони голҳои задашудаи Барселона дар нимаи аввал Ламин Ямал, Роберт Левандовски, Рафиня ва Алехандро Балде буданд. дар қисми дуюм гарчанде ки Барселона пас аз хориҷ шудани дарвозабонаш дар нокомилӣ қарор гирифт, онҳо боз ҳам тавонистанд бозиро идора кунанд. голи панҷум ки аз ҷониби боз Рафиня зада шуд, қудрати онҳоро нишон дод. Реал Мадрид ки дар ҳолати афзалият қарор дошт, танҳо як гол тавонист дар нимаи дуюм занад, аммо ин кофӣ набуд. бозӣ бо ҳисоби 5-2 ба фоидаи каталониҳо анҷом ёфт, натиҷае ки дар таърих нақш хоҳад дошт. баъд аз ин бозии пуртаниш Бозингарон ва мураббиён фикрони худро баён карданд ки ҳоло якҷо ба он менигарем. ёдовар мешавем ки тамошои бозиҳои бузурги футболиро бо 1x ҷолибтар гардонед ва ҳамзамон фоидаи пулӣ низ ба даст оред. то он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомонии бонус дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TouchFood пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. ин пирӯзӣ барои мо бисёр муҳим аст. як сол боз мо ягон финалро набурда будем ва ғолиб шудан дар классико бар зидди Реал ин пирӯзиро боз ҳам хотирмонтар мекунад. мо нақшаи бозиро аниқ иҷро кардем, оромӣ ва сабрро нигоҳ доштем. медонистем ки агар ин тавр идома диҳем пирӯз хоҳем шуд. имрӯз тамоми даста якҷо буд. Лапорта маро табрик кард ва гуфт ки мо дар қисми аввал аъло бозӣ кардем. мо бозиро назора мекардем, гарчанде ки 30 дақиқаи охир баъди хориҷ шудани як бозингарамон душвортар шуд. аммо муҳим нест ки бо ҳисоби 5-1 ё 5-2 ғолиб мешавӣ. муҳим идора кардани бозист. бозиҳо бо Реал Мадрид ҳамеша пурҷӯшу хурушанд, махсусан финалҳо. мо медонистем ки барои ғолиб шудан аз онҳо бештар бояд гол занем. ин танҳо оғози мавсим аст, кори зиёде дар пеш мебошад, аммо имрӯз мо метавонем каме аз ин лаҳзаҳо лаззат барем. имрӯз мо яке аз беҳтарин дастаҳои ҷаҳонро шикаст додем. ин натиҷаи тамоми даста аст. мо шумораи хатоҳоро кам кардем, бозиро назора кардем ва ҳамчун як даста амал кардем. ҳамлагарони мо имрӯз аъло бозӣ карданд, саҳми онҳо бузург буд. барои клубҳои бузург муҳим аст ки ҷоизаҳо бигиранд ва ин финал далели сатҳи мо буд. вале мо мефаҳмем ки на ҳама вақт чунин бозии хуб нишон медиҳем ва бояд ба устуворӣ бирасем. мо бояд ҳақиқатро қабул кунем. Барселона беҳтар аз мо буд. мо хуб дифоъ накардем ва ин мушкилии асосии мо буд. ҳатто дар ҳолати як нафар зиёд будан мо натавонистем ки имкониятҳои худро истифода барем. ин шикаст моро маҷбур мекунад ки бисёр чизҳоро таҷдиди назар кунем. ин пирӯзӣ ба мо эътимоди калон бахшид. барои мо муҳим аст ки ҷоизаҳоро соҳиб шавем ва ин аввалин қадами мо аст. гарчанде ки бозӣ бо як нафар кам будан душвор буд, мо хислати худро нишон додем. мо медонистем ки Реал дастаи пурқувват аст, аммо диққати худро ба бозии худ равона кардем. имрӯз мо барои пирӯзӣ тамоми қувваи худро додем. ин бозӣ на танҳо як эпизоди равшани мавсим буд, балки нишон дод ки бо боварӣ ба худ ва даставӣ амал кардан ҳатто дар шароити мушкил метавон ба қуллаҳои бузург расид. оё шумо чунин натиҷаро интизор будед? ҳатман дар комментария фикратонро баён карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.